Салом дӯстони азиз, иншалло хубенд. Мо алҳамдулилло созем. Ҳама каса хуш омадем ба канали мо. Подписчикое ки нав обуна шуден, ҳама шумоам хуш омаден. Раҳмат ки канали мара интихоб карден ва обуна шуден. Умед дорам ки видеои ма да шумо маъқул мешава. Беҳад хушрӯаме. Чум чанта нигоҳ куне. Камтар хирхош кун. Дӯстони азизи ма, иҷа дар магазини Виктория дар омадем. Ба ҳисамҷона як дача гирифтем. Шуморо камтар навор кардам. Ҳамаи шуморо тамошои хуб. Дахтарои хушрӯи ма, имрӯза муроҷиати ма боз барои шумоай. Ман шуморо қатъиян Апаҷоном шинос мекунам ки дар компанияи Фаберли кор мекуна. Мехоҳад шуморо ба кор даъват куна. Кор дар хона духтаро. Шумо дар телефон дар кора, интернет тамом духтаро. Регистратсия шуданаш бепулай, корро омӯзонданаш бепулай. Апаҷони ма оиладор, соҳиби 3 фарзанд, дар баробари кори хонаша кардан ва фарзандоша нигоҳ кардан дар компанияи Фаберли кор мекунам, маблағ ба даст меёра. Азизони дилам, кор осонай. Касе ки то ҳол регистратсия шудагӣ нестай, метавонен ки рақамҳои болои экранда бинависонен. Апаи беҳтарини ма корро да шумо мефаҳмона ва то ба по хестантона ёрдам мекуна. Ногуфта намона ки я пашка старший вице-директор шудагиай. Дар 3 моҳай, дар чанд моҳ старший вице-директор шудагиай. Аллакай пеш рафтагиай оилик мегирад духтаро. Шуморо метавонен ки кор кунен ва орзуҳоатонро амалӣ кунен духтаро. Ай бекор шуданда будроен кор кунен, бовар кунен пушаймон намешавед. Кори беҳтаринаи Фаберлик духтаро. Духи, рексона, шампун, тамоми чиза дора. Шумо бевамай магазин ҳамин чизоро харидорӣ мекунен. Шумо метавонен ки аз компанияи Фаберлик харидорӣ кунен. Ҳам маош мегирен, ҳам бонусҳои калон мегирен ва боз аз тарафи наставникотон тиллову нуқраву дигар чизо мегирен. Бовар кунед, кори беҳтаринай. Ҳамаи занҳои тоҷики мо кор кардестанд, чӣ хел ки дидестем пеш рафтестанд, дар ҳамин компаниҳо аллакай фаъол шудагиянд. Вале ҳаст одамое ки бовар намекунанд. Бовар кунед духтаро, ростай ҳамин компаниҳо. Кор кунед, худтон ба чишмои худтон мебинед. Барвақттар медромадам, кор мекардам дар ҳамин компаниҳо. Не ки ҳозирам дер шудагӣ нестай духтаро. ҳозирам апаҷон тайёрае ки корро дар шумо бифаҳмона. Рақамҳои болои экранда бинависонед, ҳамроҳи апаи беҳтарини ма кор кунед. Касе ки аз канали ма мерава, салом расонед. Бениҳоят хурсанд мешавам азизони дилам. ҷада ёсаминҷона камтар шуморо навор кардам. Бисёр хоҳиш мекунед наворша. Азизони дилам, имрӯз хостам ки истироҳат кунам, видео напартом. Бо бегаҳ шид, бо гуфтам хай без рекламома бикунам, видео партом. Ҳамаи шумо дар раҳмати Аллоҳ барои ин қадар суханои хубтон ки дар ҳаққи шавҳари ма гуфтен. Беҳтаринем ба худо. Ҳамаи шуморо дӯст медорам. Аллоҳи меҳрубонай ҳаматон розӣ боша ки ин қадар суханои хуб, дуоҳои нек карден. Видеои динагинара беҳад хушрӯ дастгирӣ карден. Бозам шумо дар раҳмати Аллоҳ азизони дилам. ҷада духтарои хушрӯи ма шакарро тайёр кардестам. Подписчико мегӯянд ки рӯзи Тоҷикистон рафтай, шакарро тайёр накардай. Ҳамаи видеода мегӯянд шакарро буд, ҳозиро нестай. На духтаро ман шакарро тайёр кардам, шуморо навор кардам. Аввал беҳад бисёр тайёр мекардам. Баъд хай хонаи хуштованда уқаи шакарро дӯстдор нестанд. Баъд тайёр намекардам. Ҷада боша ман қати шавҳарам нағз мебинем бениҳоят. Мехай чака, помидор, бодринг чӣ хел тайёр кардам. Мехай шуморам тайёр кунед. нӯши ҷон кунед ҳамроҳи фарзандотон. ҷада аллакай шакарове ки ма тайёр шид. Баъд духтаро бисёр савол метавад ки апаҷон чӣ ба ранги аввала пухту пазои ҳархела намекунен. Подписчикои ман медонанд ки ман аввал беҳад торту печёни мечёни ҳамаи чиза бисёр мепухтам. Ҳозир боша хонаи нави худмон омадагием духтаро. иҷада мо оли духобка хеле чизо надорем. Якта плита харидагием барои овқоткунимо майдача тамом. Иншолло ки ремонтш кунем, буд кунем, баъд чизои замонавӣ мехарем. Ма бо умед дорам ки шумо мара мефаҳмен ва хушрӯ қабул мекунен. Интизор мешен видеои нави мара. ҷада боша духтаро, ман оши макаронӣ тайёр кардестам. хел гӯшт, картошка, гӯшт, сабзӣ, пиёз,
нахиб мекунем. Ма дар оши макаронӣ болгарӣ, помидор, хеле чизо намедозам духтарон. Хеле ранги ош гӯшт пиёзасиб сирхак мекунам. Баъдан сабзимона медозем. Баъд нахтомона духтаро, баъд об медозем. Яксар меҷӯша, паст мекунем. Баъд ҷӯшид пухт, баъд макаронмона медозем. Ош қоқ шид, дам медозем. Анам хеле гапо духтаро. Иҷода аллакай ман обша дохтам. Анам хеле ҷӯшидак, баъдан макарономона дохтам. баъзе подписчикои навам ба фикр мекунанд ки ман торт хеле чизо пухта наметавонам. Неки худо ба шукр ман метавонам, ҳамаи чиза тайёр карда метавонам. ҳамаи чиз пухтани ҳамаи чи, ҳама намуди самбуса, ҳама намуди пирожнӣ, пирог, ҳамаи чи дар канали ман буд. мутаассифона як-ду одами беақл ҳар гап навис. Ман саростима шидам, видеома удалит кардам, каналма фурӯшда мондам. Неки хай ҳамаш гузашт. Бо ина иншалло ки видео карда партофтестам. хайш дад ки не хонама киримон кардам. Баъд бо ҳама намуди торт, ҳама намуди чия мепазам. духобка пухобкаҳои соз мехарам, мепазам. ҳозир боша шавҳарам мега ки биён ягон духобкаи обични як бихарем. мегӯм ки не, баъд мехарем. иқа чиза чӣ кор мекунем мегӯм. баъд мехарем мегӯм. анам хеле нами тортакое ки мебинед намиёра ҳамаша ман худам пухтагим. подписчикои ман медонанд. ман дар хонадароёни очам тайёр карда будам. шуморам бибинен. касе ки подписчики ҳақиқияй, иншалло ки отписатсия намекунад, то охира дар канали ман мемона ва иншалло ки якҷоя канала пеш мебарем. ман ҳамаи шуморо дӯст медорам. як бори дигар ҳамаи шумо дар раҳмати аллоҳ барои дастгириҳотон, барои суханҳои хубтон, барои дуои нектон ки дар ҳаққи ман ва оилаи ман, шавҳари ман, фарзанди ман мекунен. ба худо беҳтаринен подписчико. иҷа ман навора ба охир мерасонам. аллои меҳрубон ҳаматона нигаҳбон бошад. дар ки ҷое бошен, сиҳат саломат бошен. худованд ҳама ҳақтона соҳиби фарзанд куна. хушбахт бошен. ҳамаи занҳои мусалмон хушбахт бошанд ва ҳеҷ вақт ғаму дарда набинен. азизони дилам, хай то наворҳои оянда. худо нигаҳбонтон боша. худотона эҳтиёт кунед. апаву хоҳарои азизи ман, модарҷонои ман, бародарои беҳтарини ман. دخترها اختیار پاپشتازه کنه کانال ما تماشا کنن کانال ما تماشا کنه که کانال نوی ما تماشا کنه پاپشتازه کنه کارکن چیکار بگیرن دخترها ما دوست میدم.